Як хабари муҳим оиди вазъияти фурудгоҳ дар шаҳри Москва. Имрӯз ман аз фурудгоҳи Внуково парвоз доштам ва билетро дирӯз гирифтам. Аз дирӯз то имрӯз аллакай 4 маротиба вақти рейси моро иваз карданд. Аз сабаби зарур будани корам ман дар роҳ будам, ҳангоми фурудгоҳ рафтан зуд билетро ба возврат равон карда тариқи фурудгоҳи Дамадеду ҳоло билет гирифтам. Инҷо омадам. Дар инҷо вазъият хуб аст ва аз баъзе ахборҳо хондам, ки дар фурудгоҳи Шереметово ва Внуково камтарак вазъиятҳо тағйир ёфт бо баъзе сабабҳо. Дар инҷо гуфтан шарт нест, вале нафарҳое ки масалан зарур коратон зарур аст зуд париданӣ бошед аз Москва, ҳамин шабу рӯз аз тариқи фурудгоҳи Внуково ва фурудгоҳи Шереметово тавсия наметавонам. Пеш аз паридан аввал дароед онлайн табло нигоҳ кунед, ки рейсҳо агар ҳамаш хуб бошад, баъдан метавонед ки чипта харидорӣ кунед. Вале дар фурудгоҳи Домодедово ва Жуковский вазъият хуб аст. Мо пас аз 1 соат парвоз дорем. Ба мо рӯи сафед ва видеоро ба дӯстони худ ҳатман равон кунед.